шунавандаи азиз, дуруд. Мо ба эфир баргаштем. Соат 10:10 аст ва фурсати пешниҳоди бахши фурсати донистан ва ин лоиҳа ёддост мешавам ки дар радио Азия Плюс инак чанд муддат аст ки идома дорад ва ин лоиҳаи фурсати донистан бо мақсади болобурди донишҳои молиявии мардум аст. Бо дастгирии барномаи Remit Prime ифат аз тарафи Иттиҳоди Аврупо маблағгузорӣ мешавад. Якҷоя бо Бонки Миллии Тоҷикистон пешниҳод мешавад. Ва хуб, барои таҳияи ин барнома ҳамчунин ман сипос мегӯям барои ташкилоти амонатии қарзи хурди Финка ки чанд нафар аз мизоҷони ин бонк низ дар суҳбати мо хоҳанд буд. Ман камакак баъдтар ба онҳо албатта тамос мегирам, занг мезанам ва мо дар эфир суҳбат мекунем. Аммо ҳоло дар студияи мо қарор доранд директори кулли агентии машваратии Смарт хонум Наталья Ямлиханова ва умедвор ҳастам ки шумо бо ин ном, бо ин чеҳра ва бо ин шахс ошно ҳастед. Хуш омадед. Ташаккури зиёд Субҳон. ҳамеша аз суҳбати шумо аз он ки эҳтиром доред ба забони тоҷикӣ, ба забони тоҷикӣ суҳбат мекунед, ин барои мо бисёр хушоянд аст. Ташаккур. Манам хеле хурсандам ки хеле шод ҳастам ки имрӯз дар ин барнома иштирок кардестам. Зинда бошед. Мо имрӯз дар мавриди истифодаи дурусти пулҳои интиқолӣ барои рушди устувори оилаҳо суҳбат мекунем ва беҳад аввалтар аз ҳама ба ин савол ҷавоб бидед ки умуман интиқоли пул ин хоси кишварҳои Осиёи марказӣ ва собиқ СССР нест. Яъне ки тавре ки шояд баъзеҳо ҳам хел фикр мекунанд, яъне муҳоҷират ва интиқол қариб ки дар тамоми дунё ҳаст ва ин як чизи муқаррарӣ аст, ҳам хел не? Албатта, бале, ин комилан дуруст аст. Муҳоҷират ва интиқоли пул ягон хусусияти минтақаи давлати мо нест албатта, балки ин як падидаи ҷаҳонӣ ҳаст ки ба миллионҳо нафар дар саросари ҷаҳон таъсир мерасонад. Тасаввур кунед, тибқи маълумоти Бонки ҷаҳонӣ барои соли 2023 ҳар сол беш аз 700 миллиард доллар тасаввути каналҳои расмӣ ба саросари ҷаҳон интиқол дода мешавад. Ин маблағи бузург аст. Масалан, дар як Ҳиндустон муҳоҷирон ҳар сол тақрибан 10 миллиард доллар ба хонаҳошон мефиристонанд. ҳамин масъала дар Мексика ҳам ҳаст, Филиппин то ҳатто Аврупо. Ин дар ҳама ҷо яксон аст. Одамон барои зиндагии беҳтар, кор, таҳсил, яъне кӯчидан барои таъмини оилаҳои худ пул мефиристанд. Дар Тоҷикистон ки шаҳрвандони мо аксар вақт барои корҳои сохтмонӣ ё хизматрасонӣ ба Русия сафар мекунад, ин қисми ҳамон иқтисоди нигоҳубин ҳаст бигем. Ин нишон медиҳад ки ҷаҳон то чӣ андоза ба ҳам алоқаманд аст. Мисол, як нафар дар Москва кор мекунад, як нафари дигар дар Хуҷанд ё дар Хоруғ ё дар шаҳри Кулоб хона месозад. Аммо муҳим аст ки дар хотир дошта бошем ки интиқоли пул танҳо ба кӯмак вобаста нест. Ин яке аз имконияти рушд ҳаст. бале, охирам ҳамин тавр аст. Ва мо занги телефонӣ ҳам дорем ва мо ба ду нафар аз мизоҷони яке аз муассисаҳои бонкӣ занг мезанем. Камакак баъдтар албатта ва онҳо ҳам ба суҳбати мо ҳамроҳ мешаванд, дар бораи таҷрибаи худашон хоҳанд гуфт. Аммо мо суҳбатро идома медиҳем. Ёдатон аст чанд даҳсола пештар интиқоли пул чӣ қадар душвор буд. Мардум намедонам тариқи тайёраву қатораву ҳар воситаи дигари нақлиёт бисёр бо азоб пулҳои коркардаи худро ба хона мефиристонанд. Ва имрӯз бубинед ки интиқол тавассути муассисоти молиявӣ барои мардум хеле осон шудааст. Бале, албатта ман ин қиссаҳоро дар ёд дорам. Якчанд даҳсола пеш дар солҳои 1980-90 муҳоҷирон аз Тоҷикистон, Узбекистон, дигар давлатҳо ҳама чизро зери хатар гузоштанд. Бурдани пул дар киссаи худ дар қаторҳо, автобусҳо, дар поездҳо мисол. Ман метавонам тарси онҳоро тасаввур кунам ҳозир. аз даст додани пул ё хоҳ ба дуздон бошад, хоҳ танҳо дар роҳ. Ин мисли сюжети ба фикри ман як филми саргузаштӣ буд, аммо бе анҷоми хушбахтона. Бисёрҳо пасандозҳои худро аз даст додан ва ин барои оилаҳои ваё фоҷиат воқеъ буд. Ва акнун дар шарофати муассисаҳои молиявӣ ҳама чиз тағйир ёфтааст ҳозира замон. Хизматрасонии интиқоли пул ба монанди мисол Western Union гирем, MoneyGram ва дигар ва албатта барномаҳои бонкии мобилӣ
ба мо ҳозир имкон медиҳад ки пулро дар тӯли чанд дақиқа аз телефони худ ба Русия, ба Душанбе, ба ҳатто дар ҳама ҷои ҷаҳон интиқол кунем. дар Тоҷикистон ки дар онҷо ҳар сол тақрибан якчанд миллион мисол сомонӣ равон карда мешавад аз муҳоҷирон, чунин интиқолҳо ба як наҷотбахшӣ табдил ёфтаанд. Мисол зан бе интизори ҳафтҳо барои хӯрок ва таҳсили фарзандонашон дар чанд дақиқа пул мегирад. Албатта пардохтҳо мавҷуданд дар ин ҳолат, аммо ин нарх барои роҳатӣ ва амниятӣ аст. Ба фикри ман муҳим он аст ки ҳамеша қурби асъорро, комиссияро тафтиш кардан дар кор, ки аз нархҳои боэътимодро интихоб кунед ва интиқолотона гузаронед. ба фикри ман зиндагӣ хеле осонтар шуд. ҳозира мисли гузориш аз ароба ба мошин, ин пешрафт ки мо сазовори он ҳастем. бале, беҳтарин. дар хати алоқа қарор доранд меҳмони дигари мо ба қавле. хуб, боно Мавлуда Хуҷаёрова, сокини ноҳияи Абдураҳмони Ҷумӣ. Апай Мавлуда, салом алейкум. ва алейкум ассалом. хуб ҳастен апаҷон? саломат бошед. мо дар дораи ҳамун кору машғулияти шумо хостем ки суҳбат кунем. биёд аввалтар аслан барои шунавандаои мо худро шинос кунед. шумо ман медонам ки муаллима ҳастед ва ҳам боз ба корҳои хоҷагию ба ин чизам машғул ҳастед. хел саломат бошед. ман Хуҷаёрова Мавлуда ҳастам. соли таваллуд 1974. оиладор, шукронаи Аллоҳ, соҳиби 5 фарзанд ҳастам. муаллимаи фани таърих ва ҳуқуқ. беҳтарин, беҳтарин. вале ба ҳар сурат ба кишоварзӣ, ба хоҷагидорӣ, ба ин кора машғул ҳастед ва биёед дар бораи таҷрибатон гӯед ки дар замин чӣ кор мекунед, чӣ маҳсулот парвариш мекунед, аз кай ба ин кор машғул ҳастед ва маблаға чӣ хел пайдо карден, бо кадом бонкҳо ҳамкорӣ дорен? марҳамат. солҳои 2010 буд. мо хостем қати ҷавҳарам камтар чӣ кунем, хоҷагидорӣ кунем ки яду баъд рафтем хайростигав, корумон буд нашид. вақте ки финка рафтем, як рӯза корои мо буд шид. қати ҷавҳарам 2010 сол буд. ҳамун сол мо айваам пештарак буду, барои дигар қарз гирифтагӣ будем. ҳамун соло мо шукронаи Аллоҳ қати бонки финка ҳамкорӣ дорем. баъд ба оянда баъд соли чӣ шид, клуби бонувон ташкил шид. ман аъзои клуби бонувон ҳастам. беҳтарин бонк аст. дар клуби бонувон дар бораи чӣ суҳбат мекунед шумо? мавзӯи вохӯриҳову суҳбатотон чӣ аст? вохӯрӣ барои маркетинг буд, менеҷмент буд, барои чӣ тавр пулро пасандоз кардан. ва шумо ин нозукиёро аллакай омӯхтед? омӯхтем, бале. шумо ба парвариши чӣ машғул ҳастед ва чӣ қадар замин доред? шумо дар он замин чӣ кишт мекунед? мо замини назди ҳавлигӣ дорем. 10 сотиқа аст. мо соли якум чӣ кардем? бақлаҷон қати болгар қаламфури булғорӣ. қаламфури булғорӣ кардем. деҳад чӣ ҳосил шурӯъ шид, аз хона омада мебурданд. хуб, яъне ҳам барои эҳтиёҷи худатон ва ҳам мефурӯхтед? хел ҳам мефурӯхтем. бисёр хуб. ва бо яъне ки аз як замин чанд ҳосил мегиред? ҳолатҳое ҳаст ки 2 ҳосил бигирен ё бештар аз ин? чӣ мекардем? 2 ҳосилам мегирифтем. качка мекоридем. апай Мавлуда, баъзан мегӯянд ки масалан шумо ҷои кор доштед, албатта бекор набудед, муаллима, вале ба ҳар сурат хостед ки боз зиндагии худро беҳтар кунед. аммо бубинед баъзе занҳо аслан ин корро намекунанд ва ба ҳеҷ хоҷагидорӣ ҳам машғул намешаванд ва баъзеҳо ҳатто аз бонк гирифтан аз бонк қарз гирифтан метарсанд қарз бигиранд. ба хотире мегӯянд баргардонда метавонем, наметавонем. амина чӣ хел бояд ҳал кард? ба назари шумо чӣ кор бояд кард ки ҳам кор пеш биравад, ҳам қарза дар вақташ баргардонед, ҳам кишоварзӣ кунед, зиндагии худро беҳтар кунед? барои ин чӣ кор бояд кард? апай Мавлуда, барои ҳама партизан дар кор нест. ин дурӯғ нест. ҳама вақт ман вақте ки мефурӯхтам ҳамун қаламфури булғориро, ман худам рафта ягон бор ман дер кардагӣ нестам аз ҳамун чизи ноҳона. ягон бор дер кардагӣ нестам. ҳама вақт
фақат пешравӣ буд. пешпардохт. пешпардохт буду ва пешравӣ ҳам буд. ҳамон аз рӯи замин, аз рӯи ҳосил. ягон вақт хеле ман мақсад чиқадагӣ нестам. ва дидагӣ нестам. ҳолатҳое ҳаст ки занҳои ҳамсоя, занҳои дигаре ки масалан шавҳарашон дар Русия аст ба шумо муроҷиат кунанд, ягон маслиҳат пурсанд, ин гуна ҳолатҳо ҳаст? албатта ман хоҳари худам бисёр хароҷот мекардад. як рӯз чӣ хайрот кардам клуби бонувони финка. ман телефонам аллака смс меяд. ман ба хоҳатонам гирифтам бурдам. мега ки ито клуби аҷоибот буда. ай ҳамҷа дигар ки ҳамон ноҳияи абдураҳмони ҷоми асаи гулноза меяд. анаваё меяд. ман албатта мебарам хоҳарам. аъзо шидагиаш. ва ҳис кардед ки баъди он ки масалан шумо дар ин гуна дарсҳо иштирок карден, сатҳи зиндагӣ беҳтар шуд, донишҳои шумо зиёд шуданд, хароҷот кам шуд? албатта хароҷот кам шуд. ман пасандоз гуфте ки аммо аввал дар дури чойникот чӣ мекардем, ҷамъ мекардем ва ё хеле беҳбудӣ шуд, пасандоз бисёр шуд. ана вақте ки бозор барафтем хароҷот бисёр мекардем ва я дида мегирифтем, ия дида мегирифтем. аз рӯе ки мо ҳамон омӯзишонро омӯхтем, дигар камтар худмона чӣ мекунем. умуман олӣ ҳис мекунед ки занҳое ки шавҳарашон дар Русиянд, пул рой мекунанд барошон, онҳо ҳамин гуна харҷи зиёд доранд? ҳис мекунед ҳамин чиза? албатта вақте ки пула мехарам вақте ки баромад аз бозор мебарам ва мага фақат раҳпулӣ мондан, ман ва ё насиҳат мекунам, маслиҳат мекунам. ина мисал омӯзиши клуби бонувони финка ройгона иштирок кунем. чанд таша бурдагӣ ман ҳамсӯё беҳтарин корро мекунед. хуб, ба дигар занҳое ки оли дар хона ҳастанд, фақат ба умеди маблағи шавҳарашон, ба онҳо чӣ муроҷиат доред, чӣ мегӯед? мегӯм ки барои ҳаваи хона дар нашине ина бонка муроҷиат кунем, клуби бонувони финката иштирок кунем. чӣ хел пасандоз мекунад, чӣ хел пула харҷиш камтар кунад, ҳамёро ман албатта маслиҳат мекунам. бохелам ҳамин хел аст. вақте касе ки харҷаш кам бошад ва баракаташ зиёд аст, не? албатта. хуб, апай мамлуда, барои шумо ман барор комёбӣ муваффақият орзу мекунам. саломат бошед. ташаккур мегӯям барои шумо. ташаккур. таҷрибаашон умедворам ки бисёр ҷолибам ҳаст, не боно Наталья? бибинед ки муаллимаи таърих ва ҳуқуқ яъне ҷои кор доштанд, вале ба ҳар сурат боз ки ҳунар доранд, мехоҳанд истифода баранд маблағҳои бонкиро, мехоҳанд дар замин кор кунанд ва бибинед ҳам барои худашон ва ҳам барои фурӯхтан аллакай маҳсулот доранд. ва ин бисёр хуб аст, не? ин хеле хуб ҳаст барои он ки замини назди ҳавлигӣ дорад ва инро истифода метавона бурда. мисол иҷора намегирад замина, ҳам барои худашон истифода мебаранд ҳамо чизои таҳсилоте ки мепарвара, ҳам барои фурӯш. ин яъне ки як бизнеси майда кушодааст ва метавонанд инро боз зиёдтар кунад. бале, воқеан. хуб, ба назари шумо ҳаҷми пуле ки як муҳоҷир кор мекунад бештар аз чӣ вобаста аст? аз саводи молиявиаш, аз касбу кори бозоргираш ё ягон омилҳои дигар инҷо буда метавонанд? ба фикри ман даромади муҳоҷир мисли як рецепти муваффақият аст. ҳама компонентҳо муҳиманд, аммо ҳамин касб аксар вақт ба таъмоми асосӣ табдил меёбад. агар шумо касби серталаб дошта бошед, масалан коргари баландэҳтисоси сохтмонӣ ё ронандаи мошини боркаш ё ин ки духтур, шумо метавонед ё ҳатто мутахассиси IT дар Русия, шумо метавонед дар як моҳ 100,000 то 200,000 рубл ба даст оред, дар ҳоле ки коргарони беэҳтисос 2 баробар камтар албатта маош мегиранд. аммо саводнокии молиявӣ дар ин рецепт, агар ира ҳамчун рецепт ҳисоб кунем, чун ҳанут, яъне ки чун приправа ҳаст, он ба шумо кӯмак мекунад ки сарфа кунед, сармоягузорӣ кунед ва ҳатто ба сармоя баргардед, на ин ки ҳама чизро барои хӯрок ё манзил сарф кунед. ва дар бораи омилҳои дигар чӣ гуфтан мумкин ҳаст? албатта донистани забон, забони русӣ, забони англисӣ, дарҳое ки дар ҷои кори беҳтар мекушояд. оё ина субҳон, ба фикри шумо агар ман забони тоҷикиро намедонистам, ман тиҷоратамро пеш бурда метавонистам?
душвор буд албатта. душвор буд, хеле душвор буд албатта. Барои ин боз ҳаст ки робита кардан бо ҳамватанон ба шумо ёфтани ҷойҳои холӣ кӯмак мекунад ва вазъи иқтисодии кишвар ба монанди буҳрон мисол ё таҳримҳо метавонад ҳама чизҳоро тағйир диҳад. боз як комбинатсияи дигара тавсия медиҳам, касберо интихоб кунед ки дар бозор мувофиқ бошад. онлайн ӯро омӯзед ё дар ютуб ё дар тоҷикистон мисол курсҳоро гузаред, саводнокии худро инкишоф диҳед, китоб хонед, китоб бина мисол ба монанди падари сарватманд, падари камбағал ва бо ба бахт такя кунед. бебахтам инам намешавад. бисёр муҳим аст. хелам шунавандаи азиз, мо дар доираи лоиҳаи фурсати донистан суҳбат дорем. хуб ва ҳамсуҳбати мо ҳастанд бисёр хуб бо забони тоҷикӣ суҳбат мекунанд директори куллии агентии машваратии смарт хонум Наталья Ямлиханова. хуб ва мавзӯи суҳбати дигари мо чун дар суҳбататон ишора кардед ба маърифати молиявӣ, то кадом андоза доштани маърифати молиявӣ барои оилаҳои муҳоҷирони меҳнатӣ муҳим аст? яъне бубинем ки дар самти истифодаи пулҳое ки равон мекунанд, то кадом андоза саводи ҳамсарону фарзандони онҳо муҳим аст? албатта хеле муҳим аст. саводнокии молиявии оила ин асоси як фундаменти хонаи онҳо аст. бе он ҳатто агар муҳоҷир пули зиёде ҳам ки фиристад мисол кор кунад, ҳама чиз метавонад фурӯ равад. ҳамсорон ва фарзандоне ки дар тоҷикистон мемонад аксар вақт менеҷери, яъне ки идоракунони буҷа мешавад ва барои хӯрок, мактаб ва хизматрасониҳои коммуналӣ пардохт мекунад. агар онҳо нақша надошта бошанд, интиқоли пул метавонад барои хариди беэҳтиёрона сарф шава ҳама вақт. мисол ба ҷои таъмири бом телефони нав мехаранд ё ин ки ба ҷои пасандоз каҳвахона мераванд ва оилаҳои басавод ба маърифат ё тиҷорат сармоягузорӣ мекунанд ки бо мурури замон даромади худро дучанд карда метавонад. ин хеле муҳим аст. бе дониш пул ба фикри ман мисли барф дар баҳор об мешавад. тасаввур кунед, шавҳар дар Русия сахт меҳнат мекунад, дар ҳоле ки оила оқилона барои хона ё ин ки мисол барои мошин пул ҷамъ карда метавонад. ин як дастаи воқеӣ аст. бе маълумоти саводнокии молиявӣ хатари қарз ва стресс албатта вуҷуд дорад. гап на танҳо дар бораи пул, балки дар бораи оромии хотир барои ҳама аст. бале, хуб хонум Наталья, уман ҳамин масъалаҳои вобаста ба маърифати молиявӣ, ҳамин проблемаҳо дар Аврупову Амрико ва ҳамин кишварҳои пешрафтаам ҳаст? албатта ҳаст. ки масалан пулро ғайри мақсаднок истифода мебаранд ё дониши ками молиявӣ ё ки ҳамин проблемаи ҳамин давлатҳои баъди шӯравӣ аст, не? не, ин дар ҳама ҷо ҳаст. барое ки саводнокии молиявӣ на дар ҳама давлатҳо хеле хуб ҳаст. мисол баъд боз ба назар гирифтан дар коре ки маркетинг кор мекунанд, ҳар сол телефонҳои нав мебароянд, мисол ҳар хел гадҷетҳо мебароянд. албатта мо мехоҳем ки ӯро дастрас намоем, лекин фикр кардан дар кора, ояндара фикр кардан дар кора. уман ба назари шумо оли проблемаи асосие ки дар ҳамин самти интиқол аст чи аст? фоизи бонкҳо, тарзи нодурусти истифодаи пули муҳоҷирон ё донишҳои нокифояи молиявӣ, кадомаш проблемаи ҷиддитар аст? ба андешаи ман хеле ки ман гуфтам, мушкили ҷиддитарин ин саводнокии нокифояи молиявӣ аст. зеро ин мисли решаи дарахт аст. он ҳама чизи дигарро ҳал мекунад. фоизи бонкӣ дар Тоҷикистон барои интиқоли маблағ пастанд, 1-2% маблағ аз рӯи маблағи интиқол. лекин истифодаи нодурусти маблағҳо, вақте ки пул ба ҷои тиҷорат барои тӯйҳо ё харидани гадҷетҳо сарф мешавад, оқибаташ дар чӣ ҳаст? оилаҳо бе ягон наша, бе эҳтиромона ҳамин пулро ҳарҷ мекунанд.
ин рушдро албатта суст мекунад. Оилаҳо ба интиқоли пул мисли як асо такя мекунанд. ба андешаи ман роҳи ҳалли ин мушкилот албатта дар маориф аст. омӯхтани саводнокии молиявӣ аз мактаб сар карда, аз кӯдакон сар карда ё маълумот гирифтан ва иштирок кардан дар семинарҳо, маълумот гирифтан аз мутахассисон ё курсҳои онлайн, ино ҳама чиз муҳим аст. нарҳо ва фаъолиятҳои ғайримақсаднок ин уже дуюм дараҷа ҳастанд. Бесаводнокӣ онҳо зиёд шидан мегиранд. биёед тағйир медиҳем, меомӯзем ва пул барои шумо кор хоҳад кард, на беҳуда равад. бале. хуб, вақте ки шумо дар бораи китоби «Богатый папа, бедный папа» гуфтед, як шунавандаи мо навиштааст ки шумо медонед ки ҳамун муаллифи ҳамин китоб ҳоли $1.5 миллиард қарздор аст. қарздор аст. мумкин ман назорат накардам биография ҳамин одама, лекин вақте ки шумо любой китоба мехонед ё ягон барномаро гӯш мекунед ё ягон барномаро дар телевизион мисол тамошо мекунед, шумо албатта бояд чизе ки ба шумо рост меояд амвора ба худ гиред. чизе ки дар кор аст. чизе ки дар кор ҳаст, шумо албатта бояд таҳлил бароред. худатон яъне бояд гӯш кунед ва фикр кунед, хулосаи охира шумо кунед, як хулоса да бароред ки ин шумода мисол ягон ёрӣ расонад. бале. шумо чӣ фикр дорин? пули интиқоли муҳоҷиронро агар зиёд бошад, оилаҳои онҳо чӣ кор бояд кунанд беҳтар аст? дар хона захира кунанд, дар бонк амонат гузоранд, тиҷорат кунанд ё худашон бо фоиз қарз бидиҳанд? ин гуна таҷрибаам ҳаст. ҳа албатта ҳаст. агар шумо интиқоли зиёд дошта бошед, масалан 50,000 100,000 рубл дар як моҳ, беҳтарин ба фикри ма равиш ин нест ки ҳама чизро дар як сабад ҷойгир кунед, балки онҳоро муттаҳид кунед. аввалин баъзе онҳоро шумо метавонед дар бонк нигоҳ дошта. дар тоҷикистон пасандозҳо то 16-18% дар як сол фоида меоранд, ки бехатар ҳаст ва аз мисол таваррум муҳофизат карда мешавад. пули нақдро дар хона нигоҳ надоред, барое ки хатари дуздӣ ё вайроншавӣ ин албатта вуҷуд дорад. дуюм, барои шабакаи бехатарӣ, барои подушка безопасности мегӯянд, барои болишти бехатарӣ албатта 3-6 моҳ хароҷоти шумо барои рӯзи боронӣ бигем захира кунед. албатта яъне ки агар маошатон 2000 сомонӣ бошад, бояд 6000 сомонӣ дар хона дошта бошед, маоши 3 моҳаатон. албатта бояд. ира шумо албатта наметавонед дар як моҳ ҷамъ кунед, лекин агар шумо аз рӯи маош на камтар аз 10% ҷамъ кунед, албатта ин ҳамин болишти бехатарии шумо ҷамъ мешавад. баъд муҳим аст ки албатта ба фикри ман аз ҳама муҳимтар аст ки ба тиҷорат сармоягузорӣ кунед. як мағозаи назди хона, мағозаи майдатарак, мисол ё ферма ё чорводорӣ ё ҳатто мағозаи онлайн дар Wildberries шумо ҳозира замонда кушода метавонед. масалан, аз рӯи таҷрибаи кории ман гӯям, агар як оила дар Кӯлоб бо интиқоли маблағ гармхона харид ва ҳоло сабзавотро дар тӯли сол мефурӯшанд, албатта ҳама вақт даромад доранд. як оилаи дигар дар Хуҷанд тандур сохта дар ҳамин канори роҳ самбуса пухта мефурӯхтанд. ҳозир дар ҳавлияшон кафе кушоданд. албатта бизнесшон васеъ гардид. ами оилаеро ки ман нақл кардаистам аз Хуҷанд, вай ҳам мисол калони хона муҳоҷир буд, ҳам писараш. ҳозир писараш ҳам омада дига муҳоҷирина мекунад, вай қатъи падараш кор мекунад, ами мисол тиҷорати худро пеш мебаранд. ҳамашро баъд аз ҳамада боз муҳимтар, ҳамашро яке якбора сарф накунед. ба оилатон нақша тартиб диҳед. мисол 50% барои эҳтиёҷот, 30% барои тиҷорат, мисол 20-10% барои пасандоз.
ба бонкҳо машварат кунед, ба мутахассисони бонкҳо машварат кунед. ин амалҳо пулро ба шумо шарик мегардонад. шумо як чӣ гуфтем дар мавриди фоиз. бубинед мо қарз мегирем 28%, вале вақте пулҳомона мегузорем 16%. ина чӣ хел бароям шунавандаи мо шумо як бор фаҳмонед ки чаро чунин аст? шумо бояд ба назар гиред ки мисол аз рӯи ин фоиз ҳама коргарони бонк мисол маош мегиранд. ин бонк бояд таҷрибаи худашро ҳам пеш барад, мисол як васеъ шавад. барои ҳамин камака қарз аз пасвандозҳо ин проценти калон фоизи калон дорад, калонтар дорад ва фарқ дорад. баъд мисол пуле ки шумо мегиред аз бонк, агар шумо нақша дошта бошед, нақшаи тиҷоратӣ дошта бошед, ҳисоб асад карда бошед ки мисол ман ин пулро дар муддати 6 моҳ ё 1 сол гардонида метавонам, албатта кори шумо ҳам пеш мешавад, ин пул шумода хеле фоида меорад. бубинед бисёр занҳо осан дар хона ҳастанд бо кӯдакон, мардҳо дар русия, барои мисол дар муҳоҷират. ҳамин буҷаи оиларо чӣ хел ташкил кардан мумкин аст вақте ки як қисми оила нест? масалан иштироки кӣ дар ташкили буҷа бисёр ҳатмӣ аст? ба фикри ман муҳоҷират ҳангоми ҷудоӣ мисли марафони тӯлонӣ аст. аммо шумо метавонед буҷаи оилавии худро аз фосилаи дур мисли як дастаи маҷозӣ яке ташкил кунед, онлайн ташкил кунед. яъне шавҳар дар русия пулро тасаввур банк мефиристад, маблағи мисол як муқарраршудаи як моҳа. зан пайгирӣ мекунад ва хароҷотро мисол метавонад дар ҷадвали мисол ба мисли гурӯҳи WhatsApp ё ин ки телефон сабт кунад. ҳар ҳафта тавассути видео муҳокима кунед. шумо барои чӣ хӯрок барои кадом хӯрок чӣ қадар пул сарф кардед, мисол маслиҳат кунед ки мо бояд барои кӯдакон чӣ харем. ҳарду ҷониб дар ин ҳолат муҳиманд. шавҳар даромад ва интиқолро мисол назорат мекунад, зан хароҷоти ҳаррӯзаро идора мекунанд ва то ҳатто кӯдакон мисол хароҷоти хурдӣ ҳами кармани пулашонро хароҷоти мактабро идора мекунанд. эътимод ин калидӣ ҳаст ки бе он низҳо ва ба миён намеоянд. мисол шавҳар 400 рубл мефиристад, зан 40,000 рубл мефиристад, зан 20,000 барои ниёзҳои зарурӣ сарф мекунад ва 10,000 рубла метавонад сарфа кунад. онҳо ҳадафҳоеро ба монанди мисол хариди мошин ё ягон хариди калон муҳокима кунад. ин оиларо ба фикри ман тақвият медиҳад. яке пул кор мекунад, дигар нафар идора мекунад. баъд якҷоя мешаванд непобедимая команда. бале, бухарам. хуб бубинед, мо дар бораи интиқоли маблағҳо ва истифодаи дурусти онҳо гуфтем ва кам ишораам карде дар бораи истифодаи нодуруст. ҳамин истифодаи нодурусти маблағҳо чӣ хел аст? чӣ метавонад намуна бошад? истифодаи нодуруст ин ҳаст ки вақти маблағҳои интиқолшуда барои лаҳзаҳои кӯтоҳмуддат сарф мешавад, на барои манфиатҳои дарозмуддат, ва ин аз сабаби эҳсосот ё набудани нақша ба фикри ман рӯҳ медиҳад. масалан ба ҷои сармоягузорӣ ба тиҷорат ё маориф одамо телевизори калон мехаранд ё ин ки тӯи калон ҷашн мегиранд. ин чӣ гуна рӯҳ медиҳад? ин метавонад як ангезаи пул омад, биёен ҷашн гирем, ҳамин хел шавад. ё ин ки ҳамсоя мошин харед, албатта мо ҳам бояд мошин харем. ё ки аз русия омад ташкилӣ кун, мо мерам. албатта бебуҷа ин оила наметавонад бубинад ки чӣ гуна мисол 5,000 сомонӣ барои ҳамин телевизор сарф шуда метавонад иро дар оғози мисол як мағозаи хурди назди ҳавлигӣ истифода барад. оқибатҳо чӣ мешавад? қарз, вобастагӣ аз интиқолҳои нав. ба фикри ман чӣ хеле ки ма
такрор мекунам як бори дигар чӣ хеле ки гуфтам ҳалли масъала ин қоида 50-30-20 50 эҳтиёҷот 30% хоҳиш ва 10% дигар пасандозҳо ва муҳокима ба шавҳаратон пул дарё нест балки абзор аст ин яъне оқилона истифода баред ва он 100 баробар ба шумо бармегардад. инҷа як шунавандаи навиштааст ки дуруст мегӯянд ба ҷои телевизор шумо радио харен арзонтар аст. албатта радио харед ин қадар пултона сарф намекунед пули мондагитона дар пасандоз мемонед. хуб ман тавсияи шумо чи аст ба фарзандони муҳоҷирони кори ба занҳо чӣ коро бояд кунанд чӣ коро бояд накунанд? ба занон ва фарзандони коргарони муҳоҷир онҳое ки дар тоҷикистон гӯем ҳатти хизматро нигоҳ медорад ман чанд маслиҳат амалӣ пешниҳод мекунам. аввалин биен суҳбат кунем дар ин чизе ки ба онҳо бояд анҷом диҳанд. Якум ин буҷаи оилавии худро ба шавҳаратон албатта идора кунед. ҳар ҳафта тавассути видео хароҷотро муҳокима кунед. чӣ қадар барои хӯрок, таҳсил ва пасандоз сарф кардан лозим аст. Ин мисли стратегияи оила ҳаст. бенақша пул мисли паррандаи дар баҳор парвоз мекунад, дар хона намеистад. Саводнокии молиявиро омӯзед. Ин дуюм ҳаст. Албатта ин чизи муҳимтар аст. китобҳоро хунед, дар семинарҳои ройгон ба бонкҳо ё курсҳои онлайн иштирок кунед. дониш сипари шумоаст. шумо мефаҳмед ки чӣ гуна интиқоли пулро ба тиҷорати худ сармоягузорӣ кунед ба ҷои он ки онҳоро барои чизҳои ноҷис сарф кунед. сеюм ин муоширати мунтазамро нигоҳ доред. ҳар рӯз ба шавҳаратон занг занед ва хабарҳои мубодила кунед, на танҳо дар бораи пул, дар бораи проблема, балки дар бораи эҳсоси худам низ. ҷудоӣ ба фикри ман як мушкилӣ ҳаст, аммо пайванд оиларо мисли риштаи гарбанд муттаҳид мекунад. чорум ба маориф ва саломатии худ сармоягузорӣ кунед. яъне ки барои дарсҳои фарзандонатон омӯхтани забони англисӣ, забони русӣ ё ҳунармандӣ пардохт кунед ки ва сари вақт албатта ба назди духтур муроҷиат кунед. ин як сармоягузории даромадмуддат аст. ва панҷум ин малакаҳои тиҷоратро инкишоф диҳед. агар шумо вақт дошта бошед аз хурдӣ сар кунед. мисол сабзавот барои фурӯш парвариш кунед ё либос дузед. занон дар тоҷикистон аксар вақт дар ин кор муваффақ мешаванд. баъд ҳастанд грантҳои давлатӣ, грантҳо аз созмонҳои байналмилалӣ ки ба шумо кӯмак мерасонад барои оғози тиҷорат. беҳтарин. хуб шунавандаи азиз, мо дар доираи лоиҳаи фурсати донистан суҳбат доштем. мавзӯи мо истифодаи дурусти пулҳои интиқолӣ барои рушди устувори оилаҳо буд. ҳамсуҳбати мо буданд директори кулли агентии машваратии смарт Наталия Ямлиханова ва ёдрас мешавам ки фурсати донистан ба мақсади болобурди донишҳои молиявии мардум дар Азия плюс бо дастгирии барномаи Remit Prime Ifat ки аз тарафи Иттиҳоди Аврупо маблағгузорӣ мешавад, якҷоя бо Бонки Миллии Тоҷикистон таҳия ва пешниҳод мешавад ва ман сипос мегӯям барои ташкилоти амонати қарзии хурди Финка Тоҷикистон барои мусоидат, барои суҳбат бо Мавлуда Хуҷаерова ки телефонӣ мо анҷом додем. хуб, саломат бошед. барори кор барои шумо муваффақият барои шумо. Зинда бошед. хуб шунавандаи азиз, то суҳбати дигар хайру хуш мекунем. умедворам ки бо радиои Азия плюс ҳастед.